Я сейчас нахожусь в центре города Глазго, это Шотландия. Вот такой здесь вид, речка Клайд. И к чему это видео? Меня часто спрашивают, как можно приехать в Британию на работу, на учебу, как вообще можно сюда приехать и легализоваться. Часто пишут также в личку, в личные сообщения одни и те же вопросы. До этого я делал видео, что какую информацию имел, рассказал, но, опять же, те вопросы повторяются. Сразу хочу сказать, что я не являюсь визовым экспертом, но я знаю несколько легких самых способов для того, чтобы приехать в Великобританию и легализоваться здесь. Первое, самое легкое для жителей СНГ, это виза сезонного рабочего. Думаю, многие знают об этом. Вы делаете визу, подаете документы в различные агентства, которые принимают вас и обустраивают вас. Вы приезжаете на работу, в течение 6 месяцев вы работаете в Британии, потом обратно ездите домой. Это первое. Я не знаю, сейчас они принимают или нет. Скорее всего, они принимают, так как я видел различные видеоролики, где там казахи, узбеки, таджики, кыргызы записывали видео. Вот, это первое. Второе, самый легкий способ приехать и легализоваться потом, это учеба. Это поступить в любой колледж, в любой университет, в любое учебное заведение, скажем так, на обучение английскому языку. Самый дешевый колледж вам надо найти, подать документы и ждать, когда вас пригласят сюда. Но для того, чтобы приехать на даже малые курсы, скорее всего, вы должны будете сдать какие-то тесты на английский язык. Думаю, вы справитесь. Если у вас есть желание, если у вас есть возможность, вы справитесь. Но цены дорогие, не сильно дешевые, но если вы постараетесь найти самый дешевый университет или колледж, я уверен, что вы сможете это сделать. А после обучения там 6 месяцев есть, годовой виза есть, там двухлетний и так далее, вы можете найти работу, обустроиться здесь или же найти общих знакомых, сделать уже рабочую визу и так далее. То есть начинать легализовываться здесь, понимаете, на постоянной основе оставаться. Так делают многие жители Индии, Бангладеша, Пакистана. Они сюда приезжают на учебу на 6 месяцев. Непальцы также есть и другие с азиатских стран. Они приезжают сюда на 6 месяцев, на год, и после остаются здесь и продолжают жить и работать. Это второе было. Также, кстати, вы можете подать в любой вуз, колледж ЕС, Евросоюза. Там тоже вам надо будет найти самый дешевый колледж, где можно обучиться языку данного государства и потом каким-то путем легализоваться. Вам самое важное — приехать сюда. Третий, самый легкий способ — это виза туризма, туристическая виза. Вы можете приехать сюда как турист. Но для того, чтобы приехать как турист, да, вам нужны деньги, вам нужно подтверждать свои доходы и так далее. Но это возможно. Опять же, это возможно, понимаете? Если вы любите там ездить в различные страны, в путешествие, это будет очень хорошая возможность для вас, чтобы поехать в Евросоюз или в Британию, или в другие страны, в течение какого-то определенного времени познакомиться с местным населением, найти работодателя, потом обратно выехать и сделать рабочую визу. Это работает, многие делают так, я знаю на личном опыте. Я знаю, что есть такие ребята, граждане Узбекистана, граждане других стран, которые работают в Швейцарии и зарабатывают нормальные бабки. Это очень работает. Они работают даже с пиццемейкерами, ребята, пиццу делают, понимаете, узбекистанцы. Таджикистанцы тоже есть, другие тоже есть, вот. Они вот такими образом приезжают сюда и легализуются потом постепенно, скажем так. На таджикском, касе кто не понял, на таджикском сижу. Бародаро, мара бисёр дар личка менависанд, дар комментария менависанд, ки чӣ гуна мо метавонем тарафҳои Аврупо биёем, тарафҳои Британия биёем. Бо мада менависанд, рақамҳои ватсапҳошона мепартоянд, мегӯянд, ки ба мо алоқа буро, моро кӯмак кун, мо ниёзмандем, ваем, ивем. Хулоса, бародаро, ман визовый эксперт нестам, лекин чӣ иттилооте дорам, ҳамеро ба шумо мегӯм. Агар ки шумо хоҳед, ки пурра Иттилоота гиред, шумо бояд ягон визовый эксперта ёвед, мефаҳмед? Визовый эксперте, ки ин корода иттилооти хубтар медонад, бо роҳи равиша бо хубтар мефаҳмад. Се намуд осонтарин роҳ ҳаст барои Аврупо омадан, Аврупо, Бритониё. Якумаш ин визаи корӣ, визаи корӣ сезонный. Сезонный фаҳмидагӣ ҳастед, ба фикрам. Бачаҳо меоянд, дар ферма кор мекунанд, фермада кор мекунанд 6 моҳ виза, пас аз 6 моҳ бармегарданд, бо соли оянд меоянд, ҳамхели коҳро, ҳамхели роҳ катӣ. Як хел бачаҳо ҳастанд, ки меистанд, ягон корхона да ягон шинос меёванд, ҳамун корхона пас даъватшон мекунад, уже визаи корӣ катӣ меоянд, бо яксола, 2 сола, 5 сола кор мекунанд. Ин якумаш. Сайтошам мемонам, як бор будроем, бо бибине, кор мекунад ё ки намекунад. Ман ҳар як касда дуромада, сайтоша чекит карда дидан наметавонам, бардорам, моро бубахшед. Дуввумаш университет, донишгоҳ. Дар ҳама осонтарин роҳи омадан, яке аз осонтарин из донишгоҳ аст, бародаро. Дар Тоҷикистон барномаҳои зиёде ҳастанд, ки имконияте метиҳанд, ки донишгоҳҳои Аврупо биёед, Бритониё биёед, хонед. Шумо як кор кардан дар коратон, шумо камтарак забонам меомӯзед. Як хел донишгоҳ ҳастанд, ки даже без забонам мегиранд туна, яъне ҳамун донишгоҳ меред махсус барои забономӯзӣ. Дар ҳама донишгоҳи ё ки коллеҷи арзонтарша бояд ёвед, арзонтарша. Барои ӯ коллеҷа ёфтан шумо бояд ҳамин 100-та коллеҷ бошад, ҳамун 100-та коллеҷда мактуб рӯй кунед, фаҳмидед, ки салом, ман ҳамин гуна одам ҳастам, аз ҳамин давлат ҳастам, ман мехоҳам ҳамин коллеҷ таҳсил кунам, забона омӯзум. 6 моҳ аст, як сол аст, фаҳмидед? Баъд шумо бояд гӯед, ки чаро шумо мехоҳед, барои чаро ин давлат, яъне як шавқоваритона шумо бояд нишон диҳед, фаҳмидед? Шумо ки таҳсил кардед, визаи 6 моҳа, яксола гирифтед, пас меравед, мехонед, муддати 6 моҳ, як солда бо мардуми ҳамин давлат шиносоӣ мешавед, пас ягон корхона меёвед, ҳамун корхона илтимос мекунед, ки ба кор шуморо даъват кунанд, яъне визаи корӣ ба шумо тиҳанд. Ҳамун корхона метавонад шуморо визаи корӣ ҷудо кунад, яъне 6 моҳ пас, як сол пас визаи шумо тамом мешавад, шумо метавонед дар ҳамон ҷо, ба фикрам, визаи нав кушоед ё ки метавонед, ки берун аз давлат буроед ва пас соли оянда визаи корӣ катӣ биёед ва тӯлонӣ кашад коритон ва ҳамон ҷо кор кунед. Пас ҳам хеле постепенно, майда майда шумо метавонед, ки дар ҳамон ҷо легализоваться кунед, яъне то шаҳрвандиам метавонед шидан, ягон мушкиле нестай. И дуввумуш буд, бародаро. И ҳамаш аз дасти худтона, бародаро. Ма инҷа мада менависам, бисёриё менависам: ба ман кӯмак кун, ма дар личкам навис, мо тура ёрдам метем, э мо сумта метем, вай метем. Бародаро, ма суми шумо мада дар кор нестай. Ҳамин худтон ҳаракат кунед, худтон роҳтона ёве, бародаро. Ҳамин шумо ки нахоҳе, ҳеҷ кас шумо да ёрдам намекунад. Пас ман мада дар кор неста бо ҳар гапҳое, медонам, и гапи корои тоҷикҳо, як як хатогӣ кардӣ, як корта дер кардӣ, бо ҳамин мебардоранд дига тура, фиреб, моро фиреб додӣ гуфта. Мада дар кор неста. Ҳама кора аз дасти худтонам, бародар. Ҳамин худтон хоҳишманд боше, ҳатман аз дастатон мешавад. Ва роҳи сеюмаш и визаи туристӣ, бародаро. Бо визаи туристӣ меспорен, агар ки шумо подтверждать кунед, яъне тасдиқ кунед, ки маблағ доре, имконияте доре, ки турист борен, биёен ҳамин давлатҳо, як сайргашт кунед, бо баргарден. Лекин дар оҷа тасдиқ бояд кунед, чӣ хел гуфтум, доходотуна, маблағ дорен, надорен. Хулоса, мешава, ин корро тасдиқ кардан мешава, фаҳмидед? Ана кай ки визаи кория мегирен, бо ҳамун роҳ мебиёед, мегардед, исту усу, ягон ҳунар дошта бошед, ягон корхона меред, мегӯед, ки ман инам хел ҳунар дорум, ман мехоҳам кор кунам, имконият боша, ба ман якта визаи корӣ тайёр кунед, фаҳмидем? Инам корхона мегирад шумо, визаи корӣ кӯмактон мекунад, визаи кория мекунадтуна. Пас дигар сола ё ки ҳамун сола шумо метавонед, ки бо ҳамун кора биёен, дар он ҷа кор кунед. Ман лично медонам, шаҳрвандони Ӯзбекистон, Қирғизистон, ана Қазоқистона дидагӣ нестам, ки ҳастанд, ки 100% ҳастанд, ки меоянд, ҳам хеле аввал донишҷӯ мешаванд, мехонанд, пас меистанд, зиндагӣ мекунанд, фаҳмидед? Ё ки визаи туристӣ мекунанд, ягон корхона меёванд, пас аз кай ки корхона ёфтанд, визаи корӣ мекунанд, бо ҳамҷода меистанд. 100% ягон проблема нестай, мушкил нестай, фаҳмидед, бародаро? Ин ҳамин роҳҳо кати метавонед 100% омадан, ҳаракат кунед, бародаро. Ака. Чизе ки дар дасти мо ҳаст, ҳамин сухан кати мо мегӯем, мо дигар чиз дар дастмо намеояд, бародаро. Ҳозир қин вазмин шидестай омадан. Амрико, Доналд Трамп ҳамаро депорт кардестай, нелегалоя. Британия паспорт наметад касе ки нелегально омадагиай. Инами чӣ гум, яке давлате ки ҳамхе қонуна буровард, дига ҳама давлатҳо ҳамин қонуна буроварда мегирад. Барои ҳамин ҳаракат кунед, ки легально биёед, фаҳмидед? Лекин ҳаракат кунед, ки забона омӯзед. В том числе, кстати, вы можете поехать в Корею. Ҳозир Тоҷикистон барнома дорад бо Корея, чиз имзо кардагианд, ки тоҷикҳо метавонанд Корея раванд, кор кунанд. Дар шаҳри Душанбе марказҳои таълими забони кореягӣ ҳастай, бародаро. Рафта хонен, рафта посредник масредник дар кор неста, ҳамаш вобаста аз дасти худтона, бародаро, фаҳмиден? Мерен, меспурен, ана забона камтар меомӯзен, мерен, як солай, 2 солай, 3 солай, 4 солай кор мекунен, ягон мушкиле нестай, ҳамаш дар дасти худтона, бародаро. Ҳамин буд гапу чизи ман. Дар амони Худо. Бо ягон савол шавад, нависед дар комментария. Ана лайк кунед, подписка кунед, имконият бошад. Бо дар алоқаем, бо дар хизматем. Ассалому алайкум, зинда бошед.